то оғози рақобатҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ҳамагӣ 3 рӯзи дигар боқӣ мондааст. Инҷо намояндаҳои тамоми дастаҳои Лигаи Якум ба хотири баргузории маросими қуръакашӣ ҷамъ омаданд. имсол ба фарқ аз мавсими гузашта 14 даста барои фатҳи қуллаи Лигаи Якум мубориза мебаранд ва барои мавқеъҳои болоии ҷадвали чемпионат дастаҳои зиёдеро номбар кардан мумкин аст, ки метавонанд бо муборизаҳои ҷаззоби худ интригаи рақобатҳои мавсимро баландтар бардоранд. من فکر میکنم بازی ها بسیار بازی های جالب میشوند، بازی های خوب میشوند. ما الکی بسیار دسته های رقابت پذیر داریم در هیئت دسته های لیگ یکم و چگونه که به مخلصان به همگان معلوم است 3 دسته به هیئت دسته های لیگ یکم رخصت گرفتند. این هم باشد کلوب فوتبال مسچو، هینوهی مسچو، رنگان نوهی رودکی و نورک شهر نورک یک دسته های خوب هستند، یعنی سطح رقابت پذیریشان، سطح بازیشان خوب است. дастаҳое ки ин мавсим аз Лигаи Якум ба чемпионат пайваст шуданд қариб ки ягонтааш таҷрибаи бозӣ дар Лигаи Якумро надоранд. клуби футболи Норак аз умраи чунин дастаҳост, ки ҳатто таи чанд соли охир дар ноҳияи Норак як тими расмӣ ҳам набуд. дар Лигаи дуюм дастаи Норак хеле баромади нақс кард, бозиҳои хуб нишон дод. ҳатто ки бозиҳои рафиқона бо командаҳои Лигаи Якум мондем, бо натиҷаҳои нағз нишон додем дар ФФТ. имсол насиб боша акад ба ястари баланд ва дака бозии нағз нишон тем барои мухлисон, барои мардуми Норак, ки чанд соло дар Норак футбол набуд. мо ҳамин саф гирифтем ки ба Лигаи олӣ рӯйхат гирем. вазифаи мо ҳамин ки ҳамин дар 4-5 солҳои охир мо дар Лигаи олӣ рӯйхат гирем. дастаи Масчо бошад чанд вақти охир яке аз дастаҳои фаъоли Лигаи дуюм дар минтақаи шимоли кишвар ба ҳисоб мерафт ва ин сол акнун барояш муяссар гардид, ки орзуи чандсолаи хешро бароварда намояд. дар Лигаи дуюм соли гузашта мисли солҳои қабл пеш аз он дастаи Масчо яке аз дастаҳои фаворит буд ва соли гузашта хушбахтона нишон дод, ки даста беҳтарин аст ва бо ин рохати Лига як ки дар таърихи даста аввалин бор мешавад ба даст омад. дастаи рангон низ дар аввалин мавсими худ дар Лигаи дуюм баромади ғайриинтизор дошт. ҳоло дар ноҳияи рӯдакӣ бонгу номи ин даста хеле баланд аст. дар Лигаи дуюм мо командаи навтаъсис будем, бозиҳои хуб нишон додем ва пеш аз муддат ба Лигаи Якум гузаштем. бозиҳо хуб нағз дар сатҳи олӣ гузарондем. бозингарони касбӣ ба бозингароне ки аз Лигаи дуюм ба Лигаи Якум гузаштанд, аксараш ҳамон бозингаро ҳастанд. барои тақвият бахшидани ба Лигаи Якум гузаштани команда баъзе легионерои баъзе бозингарои хуб ба команда ҷалб кардагем, ки то ки бозии хуб нишон додем. акнун барои дастаҳои навкор шарту шароит ва қоидаҳо андаке дигар шуд. талабот дар Лигаи Якум нисбат ба Лигаи дуюм тамоман дигар аст. инҷо шароити инфраструктури дастаҳо нақши асосӣ бозӣ мекунад. оё ҳар се тимҳои навкор ба ин омодаанд? дар назди Федератсияи футболи Тоҷикистон комиссияи доиму амалкунандаи литсензиякунунӣ
клубҳои футболи тоҷикистон амал мекунад ки комиссия аз рӯи меъёрҳо ва аз рӯи низомномаҳое ки дар назди худ дорад доимо амал мекунад ва тамоми инфраструктураи клубҳои чи лигаи олӣ чи лигаи якум аллакай дар рафти литсензиякунонӣ қарор доранд. баъзе варзишгоҳҳо аллакай ҷавобгӯ ҳастанд ва мо дигар варзишгоҳҳое ки омода нестанд корбарӣ шуда истодааст аз ҷониби масъулон ва мутахассисони комиссияи мазкур. майдон барои қабул кардани дастҳо шароити нағз кардагием. Шароити нағз бо кардистем барои дастҳо идома дорем. дар лигаи якум ин аввалин иштироки даста дар ҳамин лига мебошад. дар аввал каме дар ҳама ҷо мушкилӣ мешавад. ҳамаи низомномае ки зарур аст ҳама ҷобаҷо шуда истодааст ва нақшаҳо хеле ки амалӣ гарда истоданд. бо роҳбарияти даста дар ин масъала кор бурда истоданд ва тамринҳо таи чанд моҳ мешавад ки бемавқуфият идома рафта истодааст. ғайри инфраструктураи ҷавобгӯ ба талабот ҳамчунин ҳайати пурқувват нақши калидӣ бозӣ мекунад то даста дар лигаи якум рақобатпазир бошад. мусаллам аст ки дар лигаи дуюм бозингарон қариб ба пуррагӣ аз ҳисоби футболбозони маҳаллӣ ташкил карда мешавад, аммо дар лигаи якум бояд мавқеъҳои калидиро футболбозони таҷрибадор идора намоянд. дастаҳои навкор дар ин масъала низ нақшаҳои худро доранд. бозингарони касбӣ ба бозингароне ки аз лигаи дуюм ба лигаи якум гузаштанд аксараш ҳамон бозингаро ҳастанд. барои тақвият бахшидани ба лигаи якум гузаштани команда баъзе легионерои баъзе бозингарои хуб ба команда ҷалб кардагием ки то ки бозии хуб нишон диҳем. дар азмонаи трансфери якум мо ҳамаш дастпараварои норак шуда. мо қуввате надорем ки айдига ҷо фарёд кардан. барои ки мо дар норак дорем бозингарои нағз дорем, бозингарои беҳтарине ки ҳамаш дастпараварои нораканд. дар лигаи дуюм он қадар рақобатҳои мушкил намешавад. барои ҳамон баъзе сатҳи поёнтари бозингаро ҳам мешавад ва барои лигаи якум ки мо медонем дар ҳақиқат душвор аст. ба ин хотир якчанд бозингарони сатҳи баландтари варзиш футбол ҷалб гардидагианд ва мо умедворем ки бо ин тамринҳои ҳамешагӣ ва ҳавасмандгардии даста роҳбарият боиси нишон додани хуби бозӣ ва натиҷа ба бозингарон мешавад. албатта ки ҳар даста пеши худ барои як мавсим нақшаҳои хос доранд. дастаҳои навкори лигаи якум низ аз ин чиз истисно нестанд, вале ҳеҷ кадоме шояд дар мавсими аввали худ барои рӯйхати лигаи олӣ мубориза набарад. дар лигаи якум ҳама ҳамин кӯшиш мекунад ки як мақсад бурбурӣ дар сафи пеш будани дастааш. имсол насиб боша акад ба ястари баланд ва дака бозии нағз нишон диҳем барои мухлисон, барои мардуми норак ки чанд соло дар норак футбол набуд. мо ҳамин сахт гирифтем ки ба лигаи олӣ рӯйхат гирем. соли гузашта муддаиён барои рӯйхати лигаи олӣ ва ба даст овардани унвони чемпионӣ зиёд буданд ва ин буд ки онҳо ҷазобияти мусобиқаро рӯз то рӯз зиёдтар мекарданд. интрига миёни ҳулбуки восеъ ва парвози фурудгоҳи байналмилалӣ то охирин нафас боқӣ монда буд. ҳамин аст ширинии футбол. акнун имсол ҳулбук нест, вале ин наметавонад ҷазобияти рақобатҳоро коста гардонад. пешгӯӣ мекунам ки имсол аз мавсими гузашта ҷазобтар сипарӣ мегардад. имсол дастаҳои муддаӣ хеле зиёданд. парвоз, моҳири ёвон ки мавсими гузашта сатҳи баланди бозиҳоро нишон дода буданд. шодмони ҳисор аз зумраи онҳое буд ки охир ба чоргона наздик мешуд. имсол сардори шаҳри турсунзода азми рӯйхат дорад ва яке аз дастаҳои пурқуввати дигар ин сомони данғара буд ки соли гузашта қариб дар мавсими аввали худ рӯйхати лигаи олиро ба даст меовард.
соли гузашта соли якум буд, бори аввал буд ки дар ана лигаи якум дастаи Сомон ноҳия дар ғара иштирок мекунад. таҷрибаҳои соли гузашта ана ба инобат гирифтем, таҷрибаҳо пур шудагия, як-ду ана бозингари дигар ана даъват кардагем. даст тими ана Сомони ноҳия дар ғара каме ҳам боша пурқувват кардаву имсол ниятҳои хуб дорем ки сазовори ҷойҳо шем, сазовори ҷойҳои ифтихорӣ шем. ана дар лигаи дуюм ҳар кадомею дар минтақаи худаш сазовори ҷойи аввал шудагиянд. мо каме ана қатъи дастаи шаҳри Норак ана бозӣ кардагем, якдигарам омӯхтагем. ана дастҳое ки рангони тими рангону ана мастчо қатъишон қувозмоӣ мекунем, натиҷаи хуб орзу дорем ки мақсад ки ана имсол байрои сазовори ҷои аввал дуюм ниятҳои хуб дорем мақсад. дастаи сарҳадчӣ дар аввали мавсими гузашта беҳтарин бозиҳоро баро мемонд, вале бо мурури замон ин даста бо мушкилиҳои хуса дучор гардид ва оҳиста оҳиста онҳо ба таҳхонаи ҷадвал рафтанд. аммо имсол мушкилиҳо рафт гардидааст ва раҳбарияти даста азм доранд ки барои рохати лигаи олӣ муборизаҳои худро идома медиҳанд. мушкилиҳо ҳамин буд ки аввал мо камтар бачаҳое ки нав даъват карда будем дар даста ҳамдигар фаҳмӣ аввал надоштанд байни ҳамдигар. баъд ососа як бозиро гум карда буданд, баъд дар мобайни мавсим ба худ омадем. фақат ҳамдигар фаҳмӣ набуд. барои ҳам қадар имсол мо дастара бачаҳое ки соли гузашта дар ҳайати даста буданд ҷавоб надодем, ҳам дастара қабидем ки ҳамдигар фаҳмӣ имсол гум нашавада аз аввали мавсим дастаҷамона сар тағйирот кардем, вале сармураббии нав даъват кардем ки 2 сол пеш дар мо буд, Қаноат Латиповро даъват кардем имсол ба даста. аз моҳи январ уже шурӯъ кардем тамринора. баъд 1-4 бозингари бутаҷриба даъват кардем. аз ин мавсим имсол фақат мақсад ки дар панҷгонаи аввал бем. вазифаи асосимо панҷгонаи аввал, барои панҷгонаи аввал барои соли гузашта дар ҷои 11 будем ва ин хеле ба мо қаноатбахш набуд. маросими кӯракашии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи якум чӣ гуна дар боло ишора кардем ба таври хоса баргузор шуд. намояндаҳои тамоми дастаҳо он ҷо иштирок доштанд ва бозиҳои аввали худро муайян намуданд. ман фикр мекунам ки тамоми дастаҳое ки ба лигаи якум ё ки лигаи олиро хат мегиранд дар назди худ вазифа мемонанд ки як дастоварди хуб ба як натиҷаҳои назаррас ноил шаванд. ба ҳамаи дастаҳо муваффақият таманно дорам. фикр мекунам ки баъди анҷоми даврҳои чорум панҷум мо метавонем ба ин savol ҷавоб диҳем. хулас ҳамагон интизори оғози мавсими нави футболӣ ҳастанд ки қарор аст рӯзи 5 апрел оғоз шавад. умедворем ки бо баланд шудани сатҳи баргузории мусобиқаи лигаи якум дастаҳои пурқувват рохати лигаи олиро ба даст меоранд ва мухлисон бозиҳои ҷаззоб тамошо хоҳанд кард.